дар фасли тобистон бо баланд шудани ҳарорати ҳаво хатари афзоиши ҳар гуна бемориҳои сироятӣ ба вуҷуд меояд. имрӯзҳо бештар дар байни кӯдакону наврасон гирифторшавӣ ба бемории дарунравӣ мушоҳида мегардад. барои пешгирии худу фарзандон аз ин беморӣ чӣ бояд кард? дар идомаи барнома ба ин суолҳо посух мегардонем. бо шумо ҳастам олиҳаи муҳаббат. салом. ҳарорати баланди фасли тобистон боиси афзудани бемориҳои дарунравӣ байни кӯдакон, наврасон ва калонсолон мегардад. зеро дар натиҷаи гармии баланд хусусан кӯдакон обу нӯшокиҳои на ҳама вақт ҷӯшонида шуда, инчунин баъзан меваю сабзавоти гуногунро ношуста истеъмол мекунанд. бо фарорасии фасли гармо бевосита бемориҳои шадиди меъдаву рӯда дар ҳоли авҷёбӣ, яъне ки дар рушду нумӯ меёбад. яъне ки омилҳои асосие ки ба бемориҳои меъдаву рӯда оварда мерасонад, пеш аз ҳама шахсоне ки ба ин беморӣ гирифта мешаванд, онҳо гигиенаи шахсии худро риоя намекунанд ва он метавонад боиси ин бемории меъдаву рӯда гардад. инчунин гармшавии боду ҳаво ки мисол талаботи организм нисбати мисол обу минералҳо зиёд мегардад ва он миқдори зарурие ки ба организм об зарур аст, онро мисол шахсе ки шахсон онро истеъмол карда наметавонад, ки мисол пурра онро ба организм ворид намешавад. бинобар ин ин бемориҳо метавонанд авҷ гиранд ва боиси хатари дигар намуди бемориҳое ки мисол ба меъдаву рӯда вобаст аст ба вуҷуд ояд. гармо метавонад ба кӯдакони хурдсол таъсири бештар расонад, зеро ҷисми кӯдакон бисёртар аз об иборат аст ва дар рӯзҳои гарм мубодила ва мувозинати оби организми онҳо метавонад вайрон шавад. аз ин рӯ волидонро мебояд кӯдакони худро эҳтиёт кунанд ва рӯзона нагузоранд то онҳо зиёд дар зери шуои сӯзони офтоб гашту гузор намоянд. онҳоро дар ҷойҳои салқин аз ҷумла сояи зери дарахтон, назди кӯл ва ё ҳавзҳои хонаҳои худ нигоҳ доранд, ки таъсири гармо ба узвҳои дарунӣ зиёд набошад. бахусус ба кӯдакон тез нӯшонидани об тавсия дода мешавад. зиёда аз 90% организми инсонро об ташкил медиҳад. вақте ки ҳаво гарм мешавад, он миқдори зарурие ки мисол ба организми кӯдак лозим аст, он ворид карда намешавад. ки мисол падару модарон дуруст аҳамият наметиҳанд ба кӯдакон ки ҳам миқдори оби лозимие ки ба кӯдак давоми шабонарӯз лозим аст, вақте ки талаботи организмро пурра қонеъ гардонида намешавад, дар ин сурат кӯдакон тез ба ин бемориҳои меъдаву рӯда гирифтор мешаванд, ки олон ки организми кӯдак яъне ки талаботаш зиёд аст ба об дар фасли гармо. бояд гуфт ки гармии аз ҳад зиёди ҳаво ба саломатии одамон бахусус кӯдакон таъсири зиёд дорад. аз ин сабаб табибон ҳангоми баланд шудани ҳарорати ҳаво ба сокинони мамлакат тавсия медиҳанд, ки дуру дароз зери шуои сӯзони офтоб наистанд, зеро онҳо метавонанд ба бемории офтобзадагӣ гирифтор шаванд. бар асари гирифтор шудан ба ин беморӣ табъи бадани инсон баланд мешавад. инчунин дар ҳавои гарм зери офтоб зиёд истодан ба сӯхтани пӯсти бадани инсон, пайдоиши обилачаҳо дар он, инчунин дарди сару дилбеҳазурӣ оварда мерасонад. бемории
офтобзанӣ дар натиҷаи дурудароз ки инсон дар зери таъсири нурҳои офтоб мемонад ба ин беморӣ гирифтор мешавад. дар натиҷа бо баландшавии ҳарорати бадан дар бемор пайдо мешавад. мисол аломатҳои диспептикӣ пайдо мешавад, яъне ки қайдкунии дил, беҳузурӣ, дарунравӣ ва дигар омилҳое ки мисол ба он ҳост дар организми инсон пайдо мешавад. ва роҳҳои пешгирӣ мо бояд мисол дар ҳавои мисол гарме ки ба саломатии инсон зарар дорад, бояд худро аз нури офтоб эҳтиёт кунем ки ба ин намуди беморӣ гирифтор нашавем. Табобати асосии ин бемориро мо бо воситаи мисол табобатҳои симптоматикӣ меган. Он табобатҳои симптоматикӣ гузаронида мешавад, яъне ки беморро дар алоҳидагӣ бо маводҳои дардпаскунанда ва табпаскунанда ва маводҳое ки дезинтоксикатсионӣ, яъне ки оби бадани инсонро барқарор мекунад, гузаронида мешавад. Табпаскунанда мисол ҳарорати баданаш баланда бо ҳабҳои парацетамол, кӯдакон бошад бо нимез, мисол пардифен ва дигар намудҳое ки мисол ҳарорати мисол организмро паст мекунад, истифода бурда мешавад. фасли гармо ин муҳити созгор барои микроорганизмҳоест ки ба гармӣ тоб оваранд ва онҳо зуд афзоиш меёбанд. ин фаслро мутахассисони соҳаи тиб фасли бемориҳои дарунравии шадиди меъдаю рӯда ном мебаранд, чунки дар ин фасл ин бемориҳо зиёдтар авҷ мегирад ва гирифторони он меафзоянд. ин беморӣ бештар дар байни кӯдакони сину соли аз 1 то 5 сола ба қайд гирифта мешаванд. сабабҳои ба чунин ҳолат расидан ин риоя накардани қоидаҳои беҳдоштӣ ва гигиенаи шахсӣ мебошад. сабаби сар задани бемориятонро медонед ки аз чи аст? Не. шумо мубталои кадом беморӣ ҳастед? гуфтан ки рӯдоотон беморӣ, намедонам барои чи хаштагам. қариби 1 сол мешавад ки дар он равем, 3 курс лечение кардем, баъд соз нашид, гастрит дорем гуфтам, рафтем ки уж айни леченида бадтар шидан гирифт, омадем инҷода хоб рафтем. аз рӯзе ки дар ин ҷо бистарӣ ҳастед худро чӣ гуна ҳис мекунед? беҳтар. муоширати духтурон бо шумо чӣ гуна аст? созай. дору дармони шуморо сари вақт мегузаронанд? бале. мутахассисони соҳаи тандурустӣ бар он назаранд ки дар рӯзҳои гарми офтобӣ одамон бояд аз обҳои тозае истифода кунанд ки ҷавобгӯи меъёрҳои беҳдоштӣ бошанд. нӯшидани оби зиёд барои пешгирии беобшавии ҷисм мусоидат мекунад. ҳамзамон тавсия дода мешавад ки дар рӯзҳои гарми тобистон аз истеъмоли хӯрокҳои зуд вайроншаванда худдорӣ бояд кард. бештар меваҳои тару тоза ва шарбатҳои мевагиро истифода кардан ба маврид аст. дар тамоми синну сол дар ҳамин фасли гармо бояд мо бештар меваҷоту ва сабзавотҳои тару тозае ки дар мамлакатамон парвариш меёбад мисол амонро истифода бурдан лозим аст, ки мисол онҳо аз таркиби худ аз минералҳо ва дигар витаминҳо бой мебошанд ва онҳо қувваи муҳофизи организми инсонро баланд мекунад ва он метавонад ки бо садди роҳи ҳар гуна бемориҳое ки мисол дар ин мавсими гармо мешавад, яъне ки пешгирӣ намоянд. ба гуфти мутахассиси соҳа, сабаби гирифтор шудан ба бемориҳои дарунравӣ ин бактерияҳои чӯбча микробҳои зараровар, стафилококкҳо, стрептококкҳо, диплококкҳои дар атрофи он буда ба организми инсон ворид шуда зарар мерасонанд ва шахсро ба бемориҳои шадиди меъдаю рӯда мубтало мекунанд. он обҳое ки мисол ҷамъ шудаанд яки обҳои ҷорӣ нестанд, онҳо яъне ки манбаи мисол сироят ба шумор мераванд. вақте ки манбаи сироят ба шумор рафт, дар он ҷо ки мисол кӯдакон оббозӣ мекунанд ё ки калонсолон, якбора мисол ба организм он микробактерия ки мисол бактерия ва дигар намуди мисол барангезандаҳои бемориҳо ҳастанд, онҳо ба организми инсон ворид гардида, дар натиҷае ки мисол давраи ниҳонии онҳо ҳар гуна мисол рӯзро дар бар мегирад, дар натиҷа ба ин
ин бемориҳои гуногуне ки мисол медавуруда ва дигар намуди бемориҳо ки мисол ба воситаи об мисол мегузаранд, боис мегардад ки онҳо ба ин бемориҳо гирифтор шаванд. яъне ки сабаби асосии ин бемориҳо мисол бемориҳое ки муҳити обро дар муҳити об инкишофёбиро дуруст инкишофёбии худро дар муҳити об мушоҳида мегардад. дар ин ҳолат мушоҳида мешавад ин бемориҳо. аломатҳои беморӣ пеш аз ҳама ин дамиши шикам, дарди он, беҳолӣ, баландшавии ҳарорати бадан, дилбеҳузурӣ, қайдкунӣ ва дарунравии шадид мебошад. инчунин фишори хун паст шуда, набз тез мезанад, даҳон, лабон ва пӯсти бемор хушк мешавад. маҳлули регидрон ин маҳлуле мебошад ки барои мисол дастрас ва ҳам тамоми намудҳои микроэлементҳо ва макроэлементҳо вуҷуд дорад ки барои мисол организми инсон, барои организми кӯдак ва калон як хусусияти мисол табобатшаванда дорад. дар мавриди дуруст истифода бурдан натиҷаи табобат бо усули регидрон аз ҳама беҳтар, қулай ва дастрас мебошад. агар дар хона ин дору дастрас набошад, пас чӣ бояд кард? агар дар хона маҳлули регидрон дастрас набошад, мо метавонем мисол аз маҳлули бо воситаи намакоб, мисол намакоб ва оби оддӣ, мисол ҷӯшомадагӣ ки мисол ҳаст, аз он метавонем истифода барем. нӯшидани об вобаста аст сину сол, вобаста аст гармии ҳолати бемор ва мисол дигар ҳолатҳое ки ҳаст, мисол нигоҳ карда дар он ҳолат мо тавсия метавонем ки чӣ қадар миқдори обро бояд барои организми инсон бояд мисол тавсия дидем. як омили пешгирии ин беморӣ тозагии худ ва атрофи ҷои истиқомат мебошад. дастонро пайваста бо собун шустан зарур аст. аз оби ҷӯшонида истифода баред. ҳоҷатхонаҳо ва партовҳоро аз назди ҷӯйбор дур кунед. бо пашаҳо мубориза баред. меваю сабзавотро шуста, баъд истифода баред. обҳои дар зарф бударо бо сарпӯш маҳкам нигоҳ доред. ҳар шахс мувофиқи талаботи маркази санитарию эпидемиологӣ бояд дар 6 моҳ як маротиба аз муоинаи тиббӣ гузарад. аз ҷумла занони ҳомиладор дар ин мавсим бояд зери назорати мутахассисони соҳаи тиб бошанд. ҳангоми ҳомиладорӣ барои пешгирӣ аз бемориҳои дарунравӣ ва сироятии мавсимӣ чӣ бояд кард? дар мо камтар ин беморон дохил мешаванд, аммо ин бемориҳоро пешгирӣ карда метавонем. бисёртар барои ваё ғизои дуруст ва солим тавсия метиҳем. аз ин тавсияҳои мо мешавад ки онҳои дарунравии ино тамом шавад ба ҳамин. лекин боз мешавад ки мо табибони сироятшинос дорем, дар наздики даҳами ваи худмон дорем маҷмӯа. аз маслиҳати онҳо ҳам истифода мебарем ва бо маслиҳати онҳо пешгирии бемориҳоро мекунем. чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, давои дарди дарунравӣ худи доруи регидрон аст. ба занони ҳомила ин дору тавсия дода мешавад ё не? ин дору як маводи ёридиҳанда мешавад барои беморони барои ҳомиладороне ки ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. албатта тавсия додан мумкин аст. тавсия метиҳем ва тавсияи дурусти мо мешавад. ин регидрон кӯмаки асосиро регидрон мекунад барои ин беморӣ. аз кадом маҳсулотҳо метавонанд ҳомиладорон ҳангоми бемории дарунравӣ даст бикашанд? ҳомиладороне ки ба гирифтори ин беморӣ мешаванд, хӯроке ки аз яхдон берун монда шуда бошад ва мо тавсияшон наметиҳем. хӯрокиҳое ки бисёртар мемонанд аз шаб монда бошад, мо иҷозати хӯрдан наметиҳем ба онҳо. бисёртар агар ки ба онҳо ина дар бисёр вақт аз харбузаю тарбуз истифода мекунанд ки агар шаб монда бошад ҳатман мо вая иҷозати хӯрдан наметиҳем аз ин ва хӯрокиҳои монда мешаванд истодагиро мо иҷозатшон наметиҳем. дар шакли тоза бояд зани ҳомиладор хӯрад ки бемории дарунравӣ барои зани барои тифли дар батн буданаш зарар мерасонад бисёр ки вая ба гирифтори беобии бадан мегардонад. аз беобии бадан кӯдаки дар батн будаи онро азоб мекашад.
бобати пешгирӣ аз чунин бемориҳо мутахассисон тавсия медиҳанд ки ҳангоми истеъмоли ғизо бояд ба таркиб ва санаи барориш аҳамияти ҷиддӣ дода шавад, то ки худ ва наздиконро аз бемориҳои сироятӣ эмин доранд. дар фасли тобистон ҳангоми риоя накардани қоидаҳои оддитарини санитарию гигиенӣ аз тарафи кӯдакон, инчунин суст будани назорат аз тарафи волидайн ҷиҳати риояи гигиенаи шахсӣ бемориҳо паҳн мегарданд. аз ин рӯ ҳар фардро мебояд саломатиашро эҳтиёт намояд, зеро пешгирии бемориҳо ва нигаҳдории саломатӣ дар дасти худи инсон аст. набояд фаромӯш сохт ки дар пеш моро рӯзҳои гармтарини фасли тобистон интизор аст. дар ҳолати беэҳтиётӣ кардан метавон ба ҳар гуна бемориҳо дучор шуд. пас эҳтиёт ними ҳаёт гуфтанд. анҷоми барнома аст. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.